ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама шахсоне ки ҳаррӯза наворҳои моро тамошо мекунанд. Ҳама каса як бор дигар хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза бародаро мо гап мезанем дар бораи 14 мошини фурӯшӣ аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Мошинҳои хуб, нархҳои аҷоиб. Фақат бародар навора то охир тамошо кун, лайк зора фаромӯш накун. Ва шахсое ки мошини фурӯшӣ замини хона доранд ва мехоҳанд ҳар чӣ зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд. Имо WhatsApp ҳастай. Ба тариқи мо WhatsApp ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Раҳмат барои лайкотон, барои дастгириётон. Зинда бошем бародаро, дастгири моро фаромӯш накунед. Ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Марҳамат, курс дар рӯи экрани шумо навора сар мекунем. Ҳама каса рафтем. навори имзора бародаро мо сар мекунем аз Opel Vectra A ки соли барориш 1995 мотор 1.6 литр. навъи сӯзишворӣ боша бензин газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега соҳибаш ҳуҷҷатҳош яксола қатъи танировкаш ҳастай, срочно сум дар кораи фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри ваҳдат қарор дорад. 33 000 сомон бародаро нархш кадай ки бо рубли имрӯза гардонем 248 000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафта марҳамат занг занед, биёен ай пеш муомила дора бо арзонаш мекунем. барои маълумоти пурра ва аниқтар марҳамат бародаро, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daiwon Nexi соли барориш 1996 мотор 1.6 литр. сӯзишворӣ боша бензин газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега соҳибаш 4 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. задагӣ, пусидагӣ умуман надорад. мошин фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе 13 000 сомон бародаро нархш кадай ки бо рубли имрӯза гардонем 107 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед, муомила дора бо арзонаш мекунем. барои маълумоти бештара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагиро марҳамат дар худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra F соли барориш 1997 мотор 1.6 литр. сӯзишворӣ боша бензини газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. 4 балони нав дорад, кондисионер дорад, чашкиёш варид надорад, гуфтай задагӣ нестай, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин бародаро дар шаҳри ваҳдат қарор дорад. 30 000 сомон нархш кадай ки бо рубли имрӯза гардонем 248 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занем, биён ай пеш бо муомила дора арзонаш мекунем. марҳамат барои маълумоти пурра ва аниқтар бародаро, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба эълони чорум бародаро. як комбайни фурӯшӣ дорем, чӣ хеле ки дар расм мебинен. соҳибаш мега ҳолаташ хубай, камбудӣ нестай, срочно сум дар кораи фурӯхта мешавад. айни ҳол бародаро, комбайни мо қарор дорад дар ноҳияи Тоҷикобод ва нархша боша гуфтай 100 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 676 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо камтар арзонам мекунем. алишам мешавад ба тракторои МТЗ 80D вариантҳо дошта бошем, пешниҳод кунем. барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагиро аз худи соҳиби комбайн дарёфт кунед. Opel Vectra A соли барориш 1995 мотор 1.6 литр. сӯзишворӣ боша бензин газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, гуфтай камбудӣ надорад, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод бародаро 29 900 сомон нархш кадай ки бо рубли имрӯза гардонем 247 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай биёен ай пеш бо муомила дора арзонаш мекунем. барои маълумоти бештара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунем бародарои мошинхар ва маълумоти пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Daiwon Matiz соли барориш 2000 сол, объем мотор боша 1 литр. сӯзишворӣ боша бензини газай, коробкаш механика. мошин 100% мега камака кузоваш ремонт талабай, тамом фавран фурӯхта мешавад. маълумоти иловагиро нависонагӣ нестай бародаро. мошин айни ҳол дар ноҳияи Истаравшан қарор дорад. 14 000 сомон нархш кадай ки бо рубли имрӯза гардонем 115 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед. барои маълумоти пурра ва аниқтар марҳамат рақамҳои соҳиби мошин бародаро дар рӯи экрани шумо.
Mercedes-Benz C-клас соли барориш 95 авио мотор боша 1.8 литр сӯзишворӣ боша бензини газай коробкаш автомат мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад техас мотор то 5 майи соли 2022 ҳастай камбуди нестай срочно сум дар кӯрафтай фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар ноҳияи мебахшен дар шаҳри хуҷанд бародаро қарор дорад 37000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза гардонем 305000 рубл мешавад харидор аниқ бошафтай муомила дора бо арзонаш мекунем. Барои маълумоти иловагӣ марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Mercedes-Benz V124 соли барориш 1994 авио мотор бошад 2.0 литр сӯзишворӣ бошад дизел коробкаш механика мошин афта техас моторша нав кадаге мошин камтар кор дорад чашкиёш мақсад созай камбудӣ надора варид нест ҳама ҷош айхича гуфта мошин 100% тоза кузуфиш задагӣ нестай фавран фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри хуҷандай бародаро 28000 сомон нархаш кадай бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 231000 рубл мешавад харидор аниқ боша гуфтай муомила дора бо арзонаш мекунем барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин марҳамат дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барориш 1994 авио мотор боша 1.6 литр сӯзишворӣ боша бензини газай коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад камбудӣ надора гуфтай фавран фурӯхта мешавад айни ҳол бародаро мошин дар шаҳри ваҳдат қарор дорад маълумоти бештара нависондагӣ нест 20000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 165000 рубл мешавад харидорои аниқ боша гуфтай марҳамат занг занем биёед найпеш муомила дора бо арзонаш мекунем барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин марҳамат дар рӯи экрани шумо занг занед. Opel Astra F соли барориш 1997 авио мотор боша 1.6 литр сӯзишворӣ боша бензини газай коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибиш задагӣ пусидагӣ надора кузуфиш 100% срочно сум дар кӯраи фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе 13000 сомон бародаро нархаш кадай ки бо рубли имрӯза гардонем 264000 рубл мешавад харидорои аниқ боша гуфтай биёед найпеш муомила дора арзонаш мекунем барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Volkswagen Golf соли барориш 1999 авио мотор боша 1.4 литр сӯзишворӣ боша бензинай коробкаш механика мошина гуфтай ҳолаташ хубай экономай комфортни ст салон срочно сум дар кӯраи фурӯхта мешавад маълумоти бештар нест мошин айни ҳол дар ноҳияи ёвон қарор дорад 33000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 272000 рубл мешавад бародаро харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед муомила дора арзонаш мекунем барои маълумоти бештара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra F соли барориш 1994 кузуфи хэтчбек мотори 1.6 литр сӯзишворӣ боша бензини газ коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб як сола ҳуҷҷат дора мотораш инжектор фавран фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе бародаро қарор дора 22000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза гардонем 181000 рубл мешавад харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед муомила мекунем арзон мешавад барои маълумоти пурра ва аниқтар бародарои мошинхар марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. BMW 5 серия соли барориш 1996 авио мотор боша 1.8 литр сӯзишворӣ боша бензини холия коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега фавран фурӯхта мешавад маълумоти бештар нависондагӣ нестай бародаро мошин айни ҳол дар шаҳри душанбе қарор дора 27000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза гардонем 223000 рубл мешавад харидор аниқ боша гуфтай муомилат дора арзон мешавад алиш ҳамеша гуфтай ба ягон намуд мошин вариантҳо дошта бошед марҳамат занг занед пешниҳод кунед барои маълумоти пурра ва аниқтар марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daewoo Nexi соли барориш 1995 авио мотор боша 1.6 литр сӯзишворӣ боша бензини газай коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега бародаро соҳибаш 5 моҳи дига ҳуҷҷат дора краскаш навай моторшам навай фавран фурӯхта мешавад мошин айни ҳол дар шаҳри душанбе қарор дора 15000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза гардонем
124,000 рубл мешавад. Харидор аниқ боша гуфта маслиҳат мекунем, арзон мешава мошин, занг занен. Алиша ҳамеша гуфта ба ягон намуд мошин вариантҳо дошта бошен, пешниҳод кунен. Барои маълумоти бештара ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунен ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунен. ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо мисли ҳар вақта ба анҷом мераса. Раҳмат ки навора то охира тамошо карден. Зинда бошен бародаро, дастгирии моро фаромӯш накунен. мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба нави мошинҳои фурӯшӣ дорем. То навори оянда дар ҳар ки ҷое бошен, худтона эҳтиёт кунен. Худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. То навори оянда, хайр.